Assalomu alaykum Mahmudxonba. Ağzını koy. Tamam. Salom barobar. Maksimum fayda gördü bana. O şişten bir bu şişten bakalım ne gider. O bak bacağı da YouTube'dan benim. Aha. Hozir ham demasmi? Masbargo benim. Amma salomga anolayman. Gamne. Ne juda ahama didan gram dilbadan shudagi. Shu naraftidmi? Salom. Mondaho. Shun azmi? Karo zo'rmi? Ha? Aa. Tocha namjako? Shudagi. Ramal bari lakoy. Nakiye yoddash bo'lmisiz? Karusellar. Bog'. Yak davrahoyi yoshi yodda biyoriton uftamda. Karusellar دیده. اینه بینید کنی بدم به رفتن برکرده. خدا خواهد می‌بینم انشالله. نه ولی کار کسیگیش نه. راست که شما به نشان دادم به آمدمده یک بینیتان دورای یاشیه یاد بیاریتان افتامده بسیاری آدم چند سالسی ما اینجانده نه برای همین. سلام علیکم کیسر میشد بازی برادر و علیکم سلام. بلیط های ما اینی خصوص رفته صدا است. خدا خواهد نصیب حرکت کردیم که بلیط تستر رود. خدا خواهد انشالله بلیط ها ما رود. حتما بازی ما بر وقت‌تر سر میکنیم برای همه شما. کم نیست رحمت. سلامت باشید برادر. خدا خواهد حرکت میکنیم بازی پیش بگرفتیم. خدا خواهد بلیطامو سوس رسوس بسیاری آدمو عالی کار ببرم دیگشانه برای همین. اینترنت خیلی سیم کارتی میگافون من از دنیای نو ساخته ساز خدا خواهد بود شود. حتما نرخاش که نوار بگرفته برای همه شما میپرتیم.
Internet мегафон ҳозир ба нақс 1 моҳ ба 300 сомон. Россия қимат. Салом ако. Карантин нест. салом хоҳари меҳрубон. магазини запчаста навор ба гирифта партофтагӣ. салом бародар, салом. здани нав. Театра Поинташве здани нав. Мана салом, хона эҳсос ме. Beşdin yok. 5-7 yok. Xudo xohlab hamma joy nazm eshadi inshaalloh. Internet bezlimit. Kami megafon толка мена YouTube безлимитка хоб видео тамошо кунед, хоб прямой эфир сатид безлимитка толка YouTube гирифтаги мондаги имо Viber дигар чизо ҳамаш платне. ҳамин якта YouTube безлимитни халос. Мондаги ҳамаш платне. ҳам хайр. шукри худованд, коро нағз. Инҷа меҳнат кара гаштимде. Чанд сомон мемонитон? 1 моҳ ба 300 сомон. ва алайкум салом. роҷо. як мошинбозор рафт. камтар амин вақтомо нест. худо хоҳад иншоалло меша. ҳатман сёмка мекунем. ин вақтомо шавад, худо хоҳад ҳатман барои шумо сёмка мекунем обязательно. шуд раҳмат фаҳмидам. саломат бошед. розыгрыш ҳамин билетҳо моли сус рафт чересчур сус шудагӣ. худо хоҳад билетҳо мо тамом шавад, ҳатман бозии мо сар мешавад. ассалому алайкум, чиқа шумо? ва алайкум салом, хоҳари меҳрубон, назр раҳмат. ахшо хурсим, шумо чиқа?
бозам ин барвақтар сар кардан ба ашмо як хоҳиш ки ҳамин видеои мошинои сабскара партофтем нашод конкурс гавздагиёме ва ҳамин имо вайбер ватсаботон поделитса кунитон то ки дигароям аз бозии мо бохабар шавад. салом аз номи бародарони исфарагӣ ва будуми раҳмат барои навор дастатон дарро набинад. раҳмати калом бародари меҳрубон, як ҷаҳон ташаккур. ҳамотон ба хайр бародаро ва хоҳарои меҳрубон. худо хоҳад иншоаллоҳ видеоҳои нав ба нав ҳатман барои шумо мешавад. лайка фаромӯш накунед тон тамошобинони азиз, поделитса кунед тон имо вайбер ватсап. раҳмати калом хоҳари меҳрубон барои дастгириҳо. ҳамотон ба якҷаҳон ташаккур. худо хоҳад видеои нав ба нави кӯни бодом душанбеам ба навор гирифтагӣ. худо хоҳад ҳатман тамошо кунитон, поделитсаро фаромӯш накунитон дӯстон. видеои бозори душанбе ҳаст барои модаро ва хоҳарои меҳрубони мо. нархи материал бисёри подписчикони ман модарон ва хоҳарони меҳрубон ҳастанд. барои ҳамин нархҳои материалро гирифта шудагӣ. раҳмат, саломат бошед. мо боз интизор эфир гап нест. худо хоҳад эфир барои ҳамаи шумо мешавад. ҳамотон дар паноҳи худованди меҳрубон боштон. худотона ҳама вақт эҳтиёт кунитон. хайр.